ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дустони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, чӣ тавре ки мегӯянд кайсер парвои дуруст надорад ва шумо низ агар ба монанди мо ба ҳамин ҳолатҳо дучор нашавед, шояд хабардор нестед ки дар бисёри масҷидҳо баъзе бародарони рӯзадор ки намозро дайров намекунанд ва мехоҳанд ки пас аз гузоштани намоз рӯзаашонро бикушоянд, вале баъди намоз дар масҷид дигар на финике дайров мекунанду на об. Мо ба ҳамин ҳолат дучор шудем ва бо бародар Фирдавс Наимов тасмим гирифтем ки шояд на дар масҷиди проспект Мира, балки дар бисёре аз масҷидҳо ҳамин ҳодисаҳо мавҷуд аст ва кореро анҷом додем ки биёед дӯстони азиз якҷо мебинем. фикрҳои худро ҳатман зери комментария нависед, пешниҳодҳои худро ҳатман нависед, мо мехонем, ҳамсӯҳбат мешавем ва наворро падилица карданро низ фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки барои як чанд мачтора Московский област барои ифтор кушодан, барои рӯза кушодани бачаҳо об ва финики тақсим кунем. имрӯз насиб боша якум сар мекунем ва масҷиди проспект Мира ва чӣ хеле мебинем дар инҷа 30 пачка финики ва 100 та об гирифтем. 100 та не 150 та обай дар як мошин ҷона гирифт, дигараш хай дар ин мошинай. ина иқаша дар ин мерседес бор кардем, камтари дигарша дар вай мошини Honda пилот. мана инош дар инҷа худо хоста боша дар якчанд масҷидҳое ки бародарои мо меранд дар оҷа намози шом мехонанд, ҳамин хел финики ва об бурда таъмин мекунем, чунки мо худмон як бор ай намоз дер кардем, намози шом дар проспект Мира. вақте ки омадем бачаҳо намоза хондагӣ буданд, мо зуд бачаҳо баромада истабуданд, мо намози худмонро хондем, баъд баромадем хостем рӯзаро бикушоем, финики наёфтем. баъд ҳамунҷода идея сар монда омад ки бо бародар Фирдавс Наимов маслиҳат кардем ки бисёри масҷидҳо ҳамин хел як 100-таи 150-таи об ва 20-таи финики ӯ коробкаи калонда стаканои одноразови ҳастай бурда таъмин кунем ки ҳамаи бачаҳое ки мераванд дар онҷо тонанд ки ба ҳазур рӯзаҳошонро бикушоянд. хай мо меравем масҷиди проспект Мир. ба ҳамин тавр мерам ки гап занграм ҳамҷа ягон хе мемонам де ба боло ба ҳамин тавр эҳтиёт бошед, просто кадр де азиз, хай овардем амаша
байо 150 та 30 коробка финики барои бачаҳое ки меоянд намози шомшона мехӯнанд, ифторшона мекушоянд дар ҳаминҷа. ва инқадр сондем насиб буд то як 5 мачи ду дарспискамон ҳастанд, ҳар дега як мачи буда тақсим кардан мегирем. барои чи наворро нишон медиҳем ба хотире ки масҷидҳое ки дар тамоми россия ҳастанд вуҷуд намераса, бигзор дигар бародарон бибинанд, кӯмак кунанд. масалан дели намераса финики баъди шом тамом шудан, баъд яке масҷид мебаранд, лекин намози шом тамом мешаваду дига баъзие кам тадбир мекунанд, намедонам ба чӣ бикушонад рӯзгоршонанд. барои мисоли азиз, моҳи рамазон аст, моҳи савоб аст, меҳнат кунед, савоб ҷамъ кунед. Чун бисёр азиз. Зиёда нуштанамуни бачаҳое ки меган хайр мекунед нишон медиҳем, ма ба шумо чӯбканем вай бародар хайр мекунад вообще дар ягон дунест, дар ягон кадрам вай ҳечка намебинад. мо организаторем, мо организоват мекунем ҳамин корро ва нишон медиҳем дигарда ибрат шавад. шумо лекин дар ҳаққи мо хайр дуо кунед агар беҳтарин меша, лекин бисёртар дар ҳаққи нафарое ки хайр мекунанд дар ҳаққи ваё дуо кунед ки аллоҳ файзу баракатшон диҳад ва ҳар сол ҳар моҳ ҳамин хел корои хайра анҷом мекунанд. худо хоҳад ҳозир ма чандин планҳои дигар дорем ки ҳар як тиша шумо як рӯзпас ду рӯзпас дар канали мо дар ютуб мебинед. азиз аммо